сабзӣ 10 сомон шуд. Ин ҳолат ва баланд шудани арзиши сабзӣ давоми 10 соли охир ба назар намерасид. Аммо дар мавсими имсола бо баҳонаи кам будани захираи сабзӣ нархи онро осмонбӯс карданд. Фурӯшандагони бозори марказии Панҷшанбе мегӯянд деҳқонон ҳар килои онро ба арзиши 8-9 сомонӣ медиҳанд. Онҳо ба болои нархи харидаи худ 50 дирам ва ё 1 сомонӣ гузошта ба фурӯш мегузоранд. نیست ما هم قیمت میخریم مجبور قیمت میدیم همین کیلوش ما 8 سوم دادا ادونی لینگا 2 کیلو 3 کیلو کاستگی میبرد 2 کیلو خوب میبرد نمیپتاد بپتاد گفتیم قیمت نیست مجبور نمیپتاد میگیریم ما 8 گیریم نه ابتداس ما مجبور در فرشیم نمیخریم چک میتیم صرفا میتیم ما اصلش دهقان با وای ممکن نپتیم ما پتین کدی پتین میتیم با نیست دستامی این بختان چند؟ این هم دستامی این باری خلدینی پرنانگی دستامی هم نواش هم کنش دستامی توش نخش یخیلت توش یخیل اکادامی سب قیمت خاله؟ این ایسابی پرنه وقتی ذخیرنده هوا خنک شد ارفاری باید صاحب کارای ذخیره میکردگی ذخیره کده نتانیست ایسابی مقداری کم بودن نمیخواد این حالی اکنون تیار شده است ایسابی حالی تیار نمی مقداری کمی این هم نمیخواد بعدی در بسیار خدا خواهد ارزانی میشه мардум якбора аз боло шудани арзиши сабзӣ изҳори норозигӣ доранд, зеро сабзӣ яке аз маҳсулотҳои рӯзмарра буда дар ҳар оила ҳамарӯза истифода мекунанд. Ин аст ки онҳо барои харидорӣ намудани 1 килограмми сабзии хушсифат 10 сомонӣ пардохт мекунанд, ки маблағ баробари 4 дона арзиши нони обӣ аст. Аз ин рӯ онҳо нисбатан аз баланд шудани арзиши нархи ин намуди сабзавот розӣ нестанд. баланду чокуним ку маҷбур гифтам ба زندگی تویدن در کار می‌آخه کجا؟ نه خانم مازم. این نرخ آزی کنشم نواسه حدشم یک کشی شده. آخه مول میگیری زندگی رو روزگارش کلان که خانواده. давоми наздик 1 соат 3 намуди арзиши сабзиро мушоҳида кардем. сабзии хушсифат агар 10 сомонӣ бошад, сабзии нисбатан пассифат 8.5-9 сомонӣ арзиш дорад. сабзии нисбатан майдаи пассифат 6 сомонӣ аст. фурӯшандагон мегӯянд новбаста аз кам будани ин намуди маҳсулот онро бо нархи дастрас ба харидор пешниҳод намуда истодаанд. имсол кам шудагӣ сабзӣ акун оли ҳамаш пухтагиш не сабзиҳо фазад баъди мумкин 1-2 рӯз 3 рӯз арзон мешавад сони арзон мефурӯшем бехи кӯна чанд пул бехи кӯнам 9 сӯм 8 сӯм чӯе захира кам кардагим имсол замин ба монда рафтааста бехиҳои кӯна ҳисоби кам захира кардам қимат шуд. гароншавии нархи сабзӣ давоми 3 рӯзи охир ба мушоҳида мерасад. ҳоло мутахассисони маркази бозор барои ба меъёр даровардани арзиши он корбарӣ доранд. мегӯянд эҳтимол шурӯъ аз оғози ҳафтаи нав бо баробари зиёд шудани воридоти сабзӣ ба бозор нархи он нисбатан мӯътадил гардад. аммо ҳанӯз дар бозор сабзӣ кам аст. аз ин рӯ нархи он гарон боқӣ мемонад, мегӯянд мутахассисон. захираҳои соҳибкорон хеле кам мондааст ва кам воридот шуда истодааст. имрӯзҳо ки сабзиҳои наве ки пухта расида истодааст ҳоло на он қадар тайёр мебошад ва ҳама рӯза он молу маҳсулоте ки ба бозори марказии Панҷшанбе ворид мешавад аз ҷониби масъулини бозор маъмурияти бозор назорат карда мешавад ва ба гуфтаи соҳибкорон ва он шахсоне ки бо воридоти молу маҳсулот машғуланд рӯзҳои наздик молу маҳсулот сабзӣ тамоман пухта мерасад ва рӯзҳои наздик нархи он ба поён меравад. мутахассисони соҳаи кишоварзӣ мегӯянд ки пас аз ҳафтае сабзӣ пурра пухта мерасад ва баробари зиёд шудани ин намуди сабзавот арзиши он дар бозор паст карда хоҳад шуд. ҳоло бошад дар вилояти Суғд он кам боқӣ мондааст. аз ин рӯ арзиши сабзӣ то охири ҳафта гарон боқӣ мемонад. ин мавзӯъро дубора пайгирӣ хоҳем кард. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти Хабар.